Бори аввал нест, ки дар дили Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, аз ҷониби киностудияи Долфилм дар чунин сатҳи баланд филме нахустнамоиш карда мешавад. Қаблан ёд меорем, ки филми Дов низ дар шаҳри Душанбе бо шукӯҳу шаҳомат ва чунин фазои зебову мутантан нахустнамоишаш баргузор шуда буд. Ва ин бор низ имрӯз дар Кохи Суруш бозам аз ҷониби коргардони номии тоҷик, ки дар ин филм ба ҳайси продюсер фаъолият кардааст, Муҳиддини Музаффар, дар коргардонии шогирди эшон Зариф Зарипов филми тозае бо номи «Блогер» таҳия шудааст, ки ин ҷо нахустнамоиши он баргузор мегардад. Э, ина бин, видеои ман аллакай аз 1 миллион тамошобин зиёд дорад. Гуфтам ку, қаҳрамон. Ба наздики 2 миллион мешавад, ҳоли мебинед. Ки шумо дигар кор надоред? Маҳина, ба фикрат, аз ман блогер мебарояд? Чуноне ки мегӯянд, ту соҳиби истеъдод ҳастӣ. Ман аз он гуна бачаҳо нестам. Вақте ки ту пули калон ба даст меорӣ, дигар ҳоҷат нест дар ягон ҷо кор кардан. Ту ба куҷо меравӣ? Ман мехоҳам, ки блогер шавам. Ана ин фикрат ба ман маъқул шуд. 2 миллион просмотр дорад, 2 миллион. Блогераш чӣ хеле кор аст? Ман ба ту ҳамаи чизро меомӯзонам. Ҳамин маоши блогерҳо чӣ қадар аст? Музди маоши моҳонаи моро дар якчанд рӯз ёфтан мумкин. Шумо дар хоб не, шумо бедор. Электромобил мехоҳӣ? Дар гиви мо иштирок кун. Мардум девона мешаванд, миллионҳо нафар иштирок мекунанд. Соли оянда зиндагии ману ту тамоман фарқкунанда мешавад. Мо соҳиби пули калон мешавем. Блогер будан аввалин дараҷа ин масъулият аст. Фаъолияти блогерӣ дар ҷаҳон аз маъмултарин машғулияти аксаран насли ҷавон пазируфта шуда, ҳоло шумораи онҳое, ки ба ин амал дилбохтагӣ доранд, меафзояд. Дар кишвари мо низ бо далели зиёд шудани сафи блогерон ассотсиатсияи ин ниҳоди иҷтимоӣ таъсис дода шуд. Аммо пурсиши асосии ин масъала ин аст, ки баъзе ба ном блогерон дар ҷомеа аз худ тариқи наворҳои фаҳшу бемантиқ хулқу ахлоқу рафтори зишт нишон медиҳанд ва ин амали носазои онҳо ҳамчун падидаи номатлуб ба зеҳну шуури насли навраси миллат хеле бад кора мекунад. Бо ҳадафи зери таҳлил ва танқид қарор додани рафтору кирдорҳои ношоистаи бархе аз блогерони камсавод, киностудияи Довфилм як кори эҷодиеро таҳия ва пешниҳоди аҳли ҷомеа намуд бо номи «Блогер». Бешак, филми «Блогер» дар таркиби луғавии худ доғи ҷомеаи имрӯзаро инъикос кардааст. Шумо дар навор рӯи қолини қирмизии перӯстаи идона омадани ҳайати ассотсиатсияи блогеронро мебинед. Гуфтан ҷоиз аст, ки барои таҳияи филми «Блогер» саҳми онҳо ба ғоят бузург будааст ва барои гӯшзад кардани фазои дурушту дағали аксар блогерон ба ҷомеа ассотсиатсия бо таҳиягарони филм ҳамкории қарин доштанд. Ва яқинан, ба назари созандагони он, ки дар ҳамкорӣ бо Ассотсиатсияи блогерони кишвар таҳия шудааст, пешгирӣ аз амалҳои номуносиби як тоифа блогероне мебошад, ки бо кирдорҳои ношоями хеш танҳо ба шаъну шарафи ассотсиатсияи мазкур доғ меоранд. Иштирок ва саҳмгузории блогерон дар таҳияи филми «Блогер» дар он маънӣ дод мешавад, ки онҳо низ кирдору рафторҳои блогерони кӯчагиро хуш надоранд ва номи онҳоро низ доғдор кардаанд. Ба назари яке аз фаъолони узви Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон Беҳрӯз Ҳафизов, ки дар саҳфаҳои иҷтимоии худ бештар бо тарғиби омӯзиши забони англисӣ маҳбубият дорад, муҳтавои филми «Блогер» ба онҳое марбут мехӯрад, ки аксаран бо амалҳои нолоиқу ношоиста машғуланд. Дар асл ҳамон блогерое, ки дар каҷрафторию дар видеоҳои фисқу фаҷр бисёртар машғул ҳастанд. Шахсан ман ҳамчун блогер кӯшиш мекунам, таваҷҷӯҳамро ба онҳо тамоман надиҳам. Блогерое, ки обуначии зиёд доранд, онҳо вақте таваҷҷӯҳашонро зиёд мекунанд, ҳамин худи Инстаграм онҳоро якбора паҳн карда машҳур мекунад. Филм бад нест, хуб аст. Мафҳуми блогер чӣ гуна ки дар фикри мардум аст, ҳамон хеле нишон дода шудааст. Ҳоло бо ин хеле нарм нишон дода шудааст, чунки бисёр мавзӯе ҳастанд, ки дар он ҷо бисёртар чиз нишон дода мешавад. Аммо шояд ин гапи ман шояд як пешниҳодам бошад, ки дар асл блогер кӣ буданаш, чӣ гуна фаъолият карданаш, на ин ки чӣ гуна мардум баҳо метиҳад ва чӣ гуна онҳо роҳи блогерро мегиранд. Не, дар асл охир вақтҳо ман аллакай аҳамият медиҳам, блогер як ихтисос шудагӣ аст. Дар навбати худ вақт, меҳнат, ҳатто маблағи зиёдам сарф карда мешавад, ки то ин ки онҳо ба як роҳи дуруст ҳамин блога ҳамчун ба истилоҳи русӣ профессионал пешниҳод кунанд. Фикр мекунам, ман шахсан дар мавзӯи блогер кист як тамоман фаҳмиши дигар дорам, на ин ки блогер бояд гив кунад, бояд конкурс кунад, бояд ин кунад. Фикр мекунам, ин блогер нест, ин ҳамон хизмати хирсона аст. Ба ҷое бирасӣ. Сар мезанем ба муҳтавои офаридаи дофилм бо номи «Блогер» ва меҳнати таҳиягарони он. «Блогер» аз номаш маълум аст, ки мавзӯъ иҷтимоӣ ва бархурди замони имрӯз аст. Калимаи блогер шояд ба бисёриҳо ошно бошад, аммо баъзе аз бузургсолон чандон пай намебаранд, ки ин чӣ маънӣ дорад. Ҳаминро иқрор мешавем, ки блогер дар интернет кор мекунад ва ин филм низ аз тахаюли рангини ҷавоне қисса мекунад, ки гумонаш блогерӣ фаъолияти пурифтихору пурсуду самар буда, блогерон зиндагии шоҳона доранд ва ҳар чизе ки мехоҳанд, ба содагӣ ба даст меоранд. Қаҳрамони ин асар низ бо ҳамин андешаҳои пуч ба доми фиреб уфтода, оқибат пушти панҷара меравад. Созандагони филм талош бар он кардаанд, то офаридаашон ба бадбахтиҳои як ҷавони нодон мувофиқ бошад. Дар назари ман, блогер бояд ҳаматарафа бошад, яъне ҳар куҷо ки бошад, аз тамоми ҷиҳат, аз тамоми хусусияти ҳамун ҷои зист, ҳама сатҳи кор, ҳама ахборот бояд бохабар бошад. Ва ҳастанд блогероне, ки ниёзмандона ба уҳдаи худ гирифтаанд ва расонаӣ мекунанд, то дигарҳо ҳам кӯмак кунанд. Яъне ҳар як инсон аз модараш ҳама корро омӯхта тавлид нашудааст. На ҳамаи блогерҳо метавонанд, масалан, сармояи хуб ба даст биёранд, агар дониши хуб ва саводи хуби наворбардорию, яъне омода кардани ҳамун синаморо ё ҳамун тиккаеро надошта бошанд. Фикр мекунам, ки маъқул мешавад барои, яъне ки хуш меояд барои бисёре аз тамошогарон ва хуб мешуд, ки бештар дар толорҳои синамо нишон диҳад. Мавзӯи доғ аст. Имрӯзҳо бисёриҳо мехоҳанд блогер шаванд, аммо на ҳама метавонанд онро то охира, яъне наметавонанд, ки онро аз он фоидаи хуб, суди хуб ба даст оранд ё чизи хуб бароранд. На ҳамаи блогерое, ки ҳоло синамо мегиранд, филмҳои хуби доғ доранд, бале, ҳастанд онҳое, ки филмҳои хуб, яъне рӯи Ютуб филмҳои хуб бароварда метавонанд. Муҳаммад Ҳусайнов, маъруф ба исми Доктор Ковид, ки дар фаъолияти блогерии худ бештар ба масоили ҳассоси иҷтимоӣ даст мезанад, аз чунин шеваи зишти маъмул ба блогерони масхарабоз изҳори нигаронӣ мекунад. Фикр мекунам, ки анамин гуна агар филмҳо агар зиёдтар шавад, ҳарчанд ки мо ҳаррӯза дар ҳамон наворҳои худамонро мегӯем, танқид мекунем, эрод мегирем, хоҳиш мекунем, илтимос мекунем, ҳатто сари хамам кардем, ҳатто ба падару модарошонам илтимос, хоҳиш кардем, ки ин таъсири ин филмҳо, ин наворҳо ҳатман ки онҳо имрӯз мегиранд, бо ҳамон аз фарҳанги бегона тақлид мекунанд ва либосҳои бегона тақлид мекунанд, ҳатман таъсираш ба ояндаи фарзандои мо, ба чи, ба оилаҳои мо мерасад. Чунки имрӯз дар болои ҳамин экран нафароне ҳастанд имрӯз, ки онҳо саводи кофӣ надоранд, онҳо контенти муайян надоранд. Имрӯз агар саводи кофӣ набошад, шумо ба мардум ҳеҷ чиз дода наметавонед, ба ҷуз ан ҳамун суханҳои беҳудаю бемаънӣ. Баъдан онҳо маҷбур мешаванд ё ки худашонро маҷбур мекунанд, ки ба ҳамин Наворҳое ки дар ӯ тақлид аст, танқид аст, дар ҳамин контенти блогер як чизо хайп мегӯянд, анами хайп мекунанд, ки ҳаминҳоро аз даст надиҳанд бинандаҳои худашонро. Ин аз рӯи бесаводӣ аст, контенти муайян надоштан аст. Мисол, Вазорати фарҳангани, Кумитаи забон, Вазорати корҳои дохилӣ, мисол, ассотсиатсия, ҳама инҳо маҷбур мешаванд, ки аз болои ин кас шикоят нависанд. Дуруд, шунавандагони гиромӣ. Филми ҳунарии «Блогер» ба қалами як тан аз синамогарони ҷавон Зариф Зарипов тааллуқ дошта, дар коргардонии ӯ ва зери назари Муҳиддини Музаффар таҳия шудааст. Ин офарида 1 соату 20 дақиқаро дар бар гирифта, масоили иҷтимоии ҷомеаи имрӯзаро аз тариқи як масака драма инъикос намудааст. Зарифро мушкилоту кирдорҳои тоифае аз блогерони беназму бенизом маҷбур сохта, ки даст ба чунин мавзӯъ бизанад. Зариф то таҳияи «Блогер» филми «Экранро» сохта буд, ки ҳардуи ин корҳои эҷодӣ идомаи мантиқии ҳамдигар буда, ба масоили иҷтимоӣ марбут мешаванд. Зариф мин ҳайси як синамогари ҷавон дар ин масир бо ғояҳои тозаи худ гомҳои устувор мебардорад. «Блогер» тоже не был придуман, это не мои фантазии. Я взял за основу биографии трех людей. Один из них живет здесь, один живет в Кыргызстане, один из России. Они в какой-то момент решают уйти с работы, что-то продать, купить себе камеру, какое-то оборудование и начинают заниматься блогингом. Наш посыл именно таким людям, которые думают, что творчество, что блогинг – это какая-то легкая профессия. Вот ты снял какое-то видео, у тебя обязательно будет много просмотров, будут подписчики, и такие люди потом приходят и разочаровываются в этом. И посыл фильма был в том, что каждый должен найти свое. Не обязательно ты должен идти туда. Может быть, твое это что-то другое, где ты достигнешь успеха. Филмҳои тоҷик, биёед ҳамин ҷо, ман мехоҳам шуморо ҳамин ҷо бибинам, ҳамин ҷо, ҳамин ҷо, хоҳиш мекунам, биёед. Ифрокунандаи нақши марказии филм Сулаймон Тапаров ро истиқбол бигирем рӯи роҳрави сурхи нахуст намоиши филми «Блогер» дар Душанбе. Қарсак! Бачаҳо хуш омаданд. Сипоси беандоза мегӯям барои як филми бисёр хуб. Ҳамаро ба дохил даъват мекунам. Дӯстони азиз, тамошобинони филмҳои тоҷик, ҳамаи шуморо ман ба дохил даъват мекунам ва марҳамат, ин лаҳзаҳо фурсати хуб аст. Таҳияи як кори эҷодӣ, бахусус офаридани филми ҳунарӣ, самари дастаҷамъӣ буда, онҳое ки дар қисмати корҳои техникӣ заҳмат мекашанд, ҳунарашон аксаран аз чашми бинанда пинҳон мемонад. Дар таҳияи филми «Блогер» маҳсули эҷоди нафарони зерин пушти парда дар дидаи бинанда ҷило додааст: наворбардор, таҳиягар Шӯҳрат Қурбонов, рассом, таҳиягар Фаридуни Музаффар, пардозгар Манижа Холова, рассоми либос Нигина Раҷабова, ёвари коргардон ва садобардор Искандар Ҳодиев, роҳбари техникӣ Додохон Тоҷибоев, ёвари наворбардор Ҳусейн Азизов, оҳангсоз Дмитрий Гаврилов, нурпардоз Бахтиёр Шерматов, эффектҳои визуалӣ Давлат Зоидов, дизайнер Спартак Тагалоков, ёвари садобардор Ҷалолиддин Ҳомидов, маъмури майдони навор Сулаймон Табаров, тарҷумон ва муҳаррир Зайниддин Орифӣ, директори филм Мусулмони Саидмурод, рангпардоз Искандар Холиқов, продюсери эҷодӣ Амина Ҳафизова. Синема офаридан ин як дунёи зиндагиест, ки бисёриҳо зиндагии худшона дар он ҷо таҳлил мекунанд, бисёриҳо ислоҳ мешаванд, бисёриҳо ба ана ҳамон дунболи орзуҳое ки буданд, ба ҳамон орзуҳо мерасанд. Ва рӯи қалам омадани филми «Блогер» аз ҷониби муаллиф ин баъзан ҳамин бесару сомониҳои иҷтимоӣ, баъзан видеорилсҳое, ки ахлоқи ҷомеаро ба Роҳҳои бад мебурд. Аввалин сабабаш ҳамин. Сабаби дигари ин ки бояд мардум донад, ки безаҳмат, бедониш, беилм ҳатто блогер шуда наметавонед. Ҳама кор дар зиндагӣ илм талаб мекунад, дониш талаб мекунад, малака талаб мекунад. Он чизе ки дар сомонаҳо мебинем, тавассути телефонҳои мобилӣ мебинем, дар сомонаҳо, видеорелсҳо, ким ки муваффақ шудааст, агар ҳамон муваффақиятҳои онро пушти пардагӣ таҳлил кунем, бисёр шикастҳо ҳам хӯрдагӣ аст, бисёр азобҳо ҳам кашидагӣ аст, ки то ба ин ҷо дарасидааст. Филми «Блогер» ба пуррагӣ дар шаҳри Душанбе рӯйнавор омада, наворбардор, таҳиягари он Шӯҳрат Қурбонов аз тариқи дурбини хушбини хеш талош карда, то ҷаззобтарин манзараҳоро тасвир намояд. Шӯҳрат Қурбонов дар кулвори эҷодии худ ба сифати наворбардори ҳирфаии синамои тоҷик дар филмҳои зиёди Муассисаи давлатии «Тоҷикфилм» фаъолият намудааст. Имрӯз блогерон ҳам як қишри таъсиргузор дар ҷомеа шудаанд ва мардум ба забони онҳо, ба ахлоқи онҳо тақлид мекунанд, яъне бештар насли ҷавон. Ин мавзӯъ хеле муҳим аст ва як филм дар бораи блогерон кофӣ нест, бояд филмҳои бештар лозим бошад. Агар имкон бошад, беҳтар аст, ки як сериал ҳам бошад, ки масалан блогерон, яъне ки ин филм танҳо таъсираш ба ҷомеа набошад, таъсираш ба сатҳи фарҳангу забони блогерон ҳам бошад, яъне барои блогерон пеш аз ҳама омӯзанда бошад, чун онҳо худашон ҳам медонанд, ҳатто донишмандон, зиёиён ҳам медонанд, ки аз онҳо бештар блогерон имрӯз ахлоқи ҷомеаро танзим мекунанд. Филми ҳунарии иҷтимоии «Блогер», ки аз ҷониби киностудияи «Дуофилм» таҳия гардидааст, барои иҷрои қаҳрамонҳои ин достони талхи рӯзгори имрӯз ҳунарпешаҳои саршиносу варзида ба шумули Ҷамшед Сулаймон Табаров, Маҳина Манижахолова, Икром Парвиз Ашуров, Сабрина Меҳрофарин Муҳиддинзода, падари Маҳина Қурбони Собир, модари Маҳина Зарина Хушвақтова, роҳбари коргоҳ Лутфулло Давлатзода, Фаха Манучеҳр Ҳабибов, Хуршед Неққадами Шоҳназар, Руслан Фурқат Ҷомизода ва боқӣ нақш офаридаанд. Акнун сар мезанем ба муаррифии қаҳрамонҳои асосӣ. Парвиз Ашуров хатмкардаи риштаи рӯзноманигории Донишгоҳи миллии Тоҷикистон буда, дар гузашта бо телевизионҳои давлатӣ ҳамкорӣ дошт. Солҳои авохир ба олами синамо ворид гардида, дар чанде аз филмҳо падид омадааст. Аммо ин навбат бо даъвати ҷониби «Доуфилм» дар филми «Блогер» нақши марказиро иҷро кардааст ва интихобашро дар нақши асосӣ барояш тӯҳфаи ғайричашмдошту муждаи хушбахтӣ меҳисобад. Фикр мекунам, ки имрӯз як филмеро офаридем, ки воқеан ҳам боиси дидан аст ва доғи ҷомеа аст. Имрӯз мо вақте субҳ аз хоб бедор мешавем, мебинем ин ҳама саҳнаҳое, ки дар филми «Блогер» аст, ин ҳамаро мо вомехӯрем. Нақше, ки ман нақшофарӣ кардам, инҷа дигар нафар интихоб шуда буд. Баъд аз 2 рӯзи наворбардорӣ Муҳиддини Музаффар қаноатманд нашуданд ва тамос гирифтанд ба ман. Мо бидуни ягон кастинг вақте ки омадем, бо ҳам суҳбат кардем, сценариро пешниҳод карданд, омадем майдони наворбардорӣ. Мушкилиҳорам қариб ки дида намешуд, чунки мо ҳамдигарро зуд мефаҳмидем. Лекин ҳамин қадар мегӯям, ки ман аввалин маротиба худро ҳамчун актёри профессионалӣ дар филми «Блогер» дидам ва бо Муҳиддини Музаффар кор кардан, Лутфуллоҷон, ин як мақсад, кори профессионалиро ба анҷом расонидааст ва ту медонӣ, ки як коре мекунӣ, ки фардо нафаре ин филмро тамошо мекунад ва ту шарм намекунӣ аз кори худ. Муҳиддини Музаффар ҳамин гуна як коргардони бисёрам, дар баробари ин ҳама сахтгирӣ ӯ бо меҳрубонтарин нафар аст. Вақте як ҷои ту дард мекунад, вақте сари ту дард меояд, ки наметавонӣ, ҳолати масалан дар он нақшофарӣ надорӣ, ӯ бо ту он гуна суҳбат мекунад, ки тамоми он ғамҳои дилро ҳатто аз дил берун мебарорад. Сулаймон Табаров, офарандаи нақши Ҷамшед ё Ҷамик Про, аслан дар гузашта низ аз олами синамо дур набуд ва ҳамвора олудаи филмофариву ҳамкории густардае бо Доуфилм дошт. Вале ба сифати бозигари нақши марказӣ дар пардаи кино боре ҳам падид наомада буд. Интихоб шуданаш дар нақши марказии Ҷамшед дар филми «Блогер» барояш хушбахтии бузург аст. Ба назари ӯ, ҳамкорӣ бо Муҳиддини Музаффар барояш хеле роҳату таъсиргузор будааст. Акаи Муҳиддини Музаффар барои ман ҳам устод ҳастанд ва ҳам бародар ҳастанд ва ҳам як дӯсте ҳастанд, ки тамоми рози дил ма, тамоми, яъне пастию баландиҳои зиндагида он кас дар бари ман ҳастанд. Гуфт, ки Сулаймон, яъне мо дар ҳамин нақши Ҷамикпро тура мебинем, яъне ҳамин мӯи сар бояд ки поён бошад, на ин ки ба монанди Сулаймон Табаров мӯи сар боло бардоштагӣ бошад. Ман гуфтам: устод, ҳар чизе ки шумо гӯед, яъне ман то ҷое ки медонам, шумо ҳеҷ вақт дар бадии ман набудед ва дар ояндарам фикр мекунам, ки дар бадии ман нестед. Манижа Холова солҳои тӯлонист, ки бо Муҳиддини Музаффар ва Довуфилм ҳамкории қарин дорад. Ӯ дар ин ниҳоди синамоофарӣ асосан ба сифати пардозгар фаъолият бурдааст, вале маҳорату истеъдоди ҳунарпешагии Манижаро Муҳиддин дарк намуда, ӯро дар филмҳояш ба ҳайси ҳунарпеша низ ҷалб кардааст. Аз ҷумла дар филми «Дов» ҳам Манижа Холоваро дидан мумкин аст. Аммо якбора иҷрои нақши асосӣ дар филми «Блогер» ҳатто барои худи Манижа низ пешниҳоди ногаҳонӣ будааст. Аслан пардозгар кори ман буд. Яке ба Муҳиддинҷон гуфтанд, ки роли нақши асосия мехоҳе ки бозӣ. Гуфтам, чаро не. Мушкилӣ аз як чиз буд, ки ҳам масъулияти пардозгарӣ буд, ҳам масъулияти нақшбозӣ буд. Чанд тарафа масъулияти хеле зиёд буд дар назарам, барои ин ки ман пардозгар будам, ҳама ҳамчун пардозгар мешинохт. Дар ин ҷо нақши аввал вай бозидам. Албатта, ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон, ҳамчун тоҷик, гумон мекунам, албатта, ман нияти нек дорам нисбати синамои тоҷик ва орзу дорам ва ҳар дафъа ки ба филми нав нахуст намоиш мешавад, бо як орзу меоям, ки дар ин ҷо бояд як чизи бо фарҳанги миллии худамон, бо як фикрҳои нав, як чизи диққатҷалбкунандаро бояд бибинам. Имрӯз ҳам бо ҳамин хотир омадам ва орзу дорам, ки чизи хуберо мебинам. Ва бисёр хурсандиовар аст, ки бачаҳо, ҷавонҳои мо рӯ ба ин кор ниҳоданд ва ҳар яке худро месанҷад ва чӣ хел мегӯянд, ин барои қувваозмоӣ, барои нишон додани, ки мани онҳо несту, лекин барои они меҳнати худи онҳоро бояд мо қадр кунем ва бидонем, ки чӣ гуна аст. Табиист, ки синамо бо як ё якчанд нафар таҳия намешавад. Барои эҷоди як филми мондагору пурарзиш гурӯҳи мукаммали таҳиягарон омода мешаванд, нақшаҳои пешакӣ мекашанд, тайёрӣ мебинанд, мавзеъҳои наворбардориро интихоб мекунанд ва баъд ба сабти филм оғоз менамоянд. Нурпардозӣ, сару либос, садогузорӣ, корҳои ороишиву пиротехникӣ, корҳои компютериву рангуборсозӣ ва аз ҳама муҳим банду баст, аснои танзиму тадвин заҳмати зиёд ва эҷоди фаровон талаб мекунад. Аммо то расидан ба ин марҳилаҳо кори продюсерону сарпарастон ба тавлиди як филм саҳми асосӣ дорад. Барои рӯи навор омадани филми «Блогер» Ассотсиатсияи блогерон, Маркази савдои арзон Туркия, Тарабхонаи Якасарой ва радиои Азия Плюс бо киностудияи Довфилм ҳамкорӣ кардаанд. Амир Турсунов, директори генералии тарабхонаи Якасарой, баъди тамошои ин филм назарашро чунин баён дошт. Бисёри вақт ман филмҳои тоҷикия медидам, хатогиҳош, баъзе ҷоҳоша медидем, ки мефаҳмидем, ки ҳамин качествои филм паст бошад. Дар давлата мо мутахассисҳои хуб дорем, ки наворбардоро, актёрҳои хуб дорем. Мо метавонем, ки беҳтарин филма съёмка карда, беҳтарин филма сабт карда, дар бозори ҷаҳон паҳн кунем. Яъне ки вақте ки моям агар як филме съёмка кунем, метавонем то садҳо миллион доллара ба давлата мо, ба иқтисоди давлата мо як саҳма гузорем, ки бо ин пулҳо чӣ корҳое карда намешавад бо давлат. Чӣ съёмкаҳое карда намешавад, чӣ пешравиҳое карда намешавад бо ин пулҳои Аз калон. ин ки шумо ҳамкорӣ кардед, ризоят аз чизе ки дар экран дидед? Албатта, мо ку имрӯз имрӯза фоидамоя набинемам, имрӯза пула нагиремам, но мо боварӣ дорем, ки 10 солҳои охир ба ҳамин соҳа рушд кунаду як пешбирӣ биёрад. Муҳиддини Музаффар ҳамвора дар ҳар навбати намоиши корҳои таҳиякардаи хеш пайваста аз сохтани фазои пазироии синамоӣ, дастгирии аҳли ҷомеа аз синамои тоҷик, дастгирии сарпарастони ғамхор, тавлиди филмҳои тоза бо ғояҳои бузурги ҷаҳонӣ, тамошои синамо дар кинотеатрҳо, интизориҳои тамошобин аз тавлиди синамои ватанӣ ва паҳлӯҳои мушкилоти мухталифи соҳа изҳори нигаронӣ намуда, мардумро ба сӯи синамои аслӣ, ба эҷоди воқеӣ даъват месозад ва ҳамвора бар он назар аст, ки синамо бидуни дастгирӣ пойдор буда наметавонад. Аз тарзи тафаккурронии ҳар як нафари мо сахт вобаста аст, бахусус соҳибкорон, бахусус, масалан, кормандони давлат, ки мо дар синамо, дар қадами синамо 5 солаҳоя бинем, 10 солаҳоя бинем. Бале, дуруст аст, ки маҳсулоти мо ҳафтаи оянда, мағозаи мо бояд савдош ҳафтаи оянда ба фурӯш равад, ин хеле муҳим аст, вале дар баробари ин боз чизи дигарам муҳим аст. Ман вақте ба соҳибкорон мегӯям, ки филм соли оянда мебарояд, онҳо зиқ мешаванд. Мо бояд каме дуртарро ҳам фикр кунем. Яъне синамо ин нест, ки ин ҳафта созем, ҳафтаи оянда тамошо кунем, ҳафтаи ояндаш фаромӯш кунем. Ин қадар пакпаки 5 дақиқаи мана мазмунаш ҳамин аст. Ман маъзарат мехоҳам, ки мо фарқ кунем синамои телевизиониро, фарқ кунем синамои ютубиро, фарқ кунем синамое, ки барои 10 солаҳо сохта мешавад. Ман ягонта инҳоро аз якдигар боло намегузорам, ҳамаи инҳо муҳиманд, фақат ин ки мо инро фарқ кунем. Сегодня я оцениваю достаточно высоко состояние нашего кинематографа, потому что появляются новые имена, потому что появляются фильмы. То есть нет простоя на киностудиях, ни одной. На всех киностудиях идут работы. Плохо, хорошо ли, это опыт, это учеба, это ошибки, может быть. Но в результате всего это появится, конечно, кино. Каким оно будет, нам судить, зрителям. Вот об этом сегодня, кстати, говорит вот эта премьера блогера, которую мы сегодня пришли все смотреть. Я тоже не знаю, что это такое, но уже могу сказать, что вот студия «Довфильм» и то, что я видела у них, у Зарипова, например, экран, ну, у Мухиддина Музафари, все это. Это очень интересное кино. И мне кажется, вот такие фильмы, они как раз двигают нашу жизнь и дают надежду на то, что кинематограф в нашей стране будет жить и процветать. Умедворам, ки мо дар якҷоягӣ ҳоло корҳои зиёдеро Маъмулист, ки синамо бидуни маблағ ва сармоягузорӣ вуҷуд дошта наметавонад. Ба қавли синамогарон, ҳар рӯзи кино пул аст. Дар радифи кори эҷодӣ яке аз муҳимтарин арзиш ин маблағ ба ҳисоб меравад, ки барои пайдои он продюсерон талош мекунанд. Филми «Блогер» ҳам чунин сабт шудааст. Фикр мекунам, ки 80 фоизи тамошобинон бо як фикр аз толор буромаданд, чун воқеан бубинед, ки имрӯз чӣ қадар блогерҳое, ки дар даруни нохунак зиёд ҳастанд ва таъсирашон ба ҷомеа, таъсирашон ба интихоби касби наврасон ва умуман ба идеологияи наврасону чӣ қадар таъсири манфӣ мерасонад. Манзурам блогерҳои, гӯем ки дағалам бошад, сохта, блогерҳое, ки маънии блогера намедонанд, блогер чӣ ҳаст, блогерҳое, ки Фарҳанги сухангӯӣ надорам. Фикр мекунам, ки ин як филми методӣ барои бахусус барои наврасон аст. Инам як тақлидкоре ҳаст, ки худро аз худ блогер метарошад, аз худ як касби, як шахси машҳур метарошад ва чӣ гуна ки дар трейлер дидем, ки дар охир ба панҷара меравад. Инам фикр мекунам, ки ин як тақлидкорӣ ҳаст, тақлидкории куркурона ҳаст, ки маълумоти муфассал нест оиди гапе ки мезананд, оиди коре ки мекунанд, як маълумоти муайян надоранд. Ин метавонад сабаб шуда, ки онҳо ба зиндон рафта бошанд дар ин филм. Наворбардории филми ҳунарии «Блогер» аз моҳи сентябри соли 2024 оғоз гардида, муддати 2 моҳ идома ёфтааст. Сипас таҳиягарон сари танзиму тадвини он фурсати беш аз 4 моҳи дигар сарф кардаанд. Хулоса, аз таҳияи ин мустанад роҷеъ ба таҳияи як офаридаи ҳунарӣ, ба завқи бинандаи имрӯз матлабу муҳтавои мувофиқ пешниҳод кардан, интизориҳои муштоқони асили синамои миллиро бароварда намудан, паёми таҳиягарони «Блогерро» дақиқан маънидод сохтан, назару ноумедӣ ва нобарориҳои бинандаро дар бастагӣ ба сифати синамои миллӣ дигар кардан, филмҳои синамоиро аз телевизиониву ютубӣ тафовут ва мақом гузоштан, дарки мушкилоти синамоӣ ба мардум гуфтан, кӣ будани коргардон ва рисолати ӯро пеши мардум ошкор сохтан аст. Биёед, бо ҳамин ният мо ҳамин меморандуми ҳамкорие, ки барои даҳсолаҳо орзу кардем, омода кардем, дар пеши шумо, дар шоҳидии шумо имзо мекунем ва дуо мекунем, ки ин ниятҳо, орзуҳо, нақшаҳои мо шавад. Алоқамандони синамо метавонанд филми «Блогерро» дар суроға ё платформаи Оила ТВ бубинанд.